гулбазмро кушода оғоз кардем. Марҳамат. гулбазм дар бораи ширкати мобилӣ гила даъвотар кардем, связковира сар кардем. Компанияи мо зурай, связош қаври гурай, интернетш ба зурай. ҳастай одами зинда, не ҳастай ягон одами зинда. Тую марги мурда ҳастай. связо чунон пастай, нарха дар паталок бастай. ақаллан гап зада шава, ҳастай одами зинда, не ҳастай ягон одами зинда. дилдадирини кӯза илоҳу худоҷон мегабайтот бисӯза.